این خیلی خاطی شاخر نیا توی خوب دارم برای چی کلیپی روز 14 نبرم ما بعدم با نخواستم را لیدا پامخشم خیلی من همه دنیا شه جون من نمیتونم گپا خپیدم یه چیزی است که باید گفتن نشه خیلی یک استوریا را دیدم در اینستاگرام خاطی شاخر فکرم که یک وقت شون ام سی رالیگ و شاخر باید شاخر خیلی اول نیگر نبود خیلی بعدم یک страшный набуди корчению коре ки бачаи хезе дар шахир кардам дан имада чикока шонре пасар кард бу чӣ ба ма казига конкуренсия набурам имина бояд қадду дари хидам саволам можна маҳкам кунем ози қатӣ бачаи хезе кадом хезе доруҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм баровардани ришумӯи сар зиёду кам кардани вазн дарди меъдаю безурётӣ доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад дастафка ба ҳама шаҳрҳои русия дар шаҳри москва ва санкт петербург офисҳои калони ин ширкат қарор доранд рақамҳо барои тамос дар рӯи экран салому алайкум ва алайкум салом мошни муборак шава хайр прическои нав либосои нав ана саволи якум саволе ки любой кас ҳамин савола метавад барои чӣ клипи рӯзи 14 набромад барои ки нашид сабаб дар чӣ буд сабаб ҳамин буд ки мисол вақте ман эълон кардам клип мепартам намедонистам ки раликам ҳам чизлара клип мепартоям ман баъдан бо нахостам ралик да памехшам корма тормуз кардам ки дидам раликам накард дига мондум значит боям дигар аз ин кашид корум чанд проблема дига қушид як ралик виноват нест чанд проблема гашид корум ях кард аки биё открыто гап занем гуфтанӣ буд ки клипт мебура ай ралик беран ҳаст ки просмотр нагирам хе не то что ки аки вақте ай ралик мебура ма чи дабулу чиз партум вақте охоям мухлис по-любому нигоҳ мекунам фарқш чи не правильно леки чи ба имина қатиам чи ба ма як аз дига конкуренсия набурам имина бояд қадду дари хидам мон корша ки на чи хеле мефурӯзам нагуфтам конкуренция қатӣ конкуренсия ҳамеша вуҷед ту намеги не ки ай тарафе ти истода конкуренсия наметова ай тарафи ман нигоҳ кун 100% рақобат ман қадду дари хеле чӣ намекунам гонкада намебурам дударои ман зурам зур намерасад дудару дава фаҳмо канала чӣ бада фурӯш мондагӣ буд канала хайнам бояд мефурӯхтемш ки боарче ки хай мисол номард ки нестем дар ёд бо мард бачаҳо ёфт мешаванд ки мегӯянд нафурӯш шӯхӣ ягон проблемаҳо буд хак мешава ҳаёта зиндагӣ чизе аст ки бояд гуфта нашава хай барои тамошобин фаҳмо ман барои хидматгузорӣ фаҳмидам мақсад мара чанд нафар дар инстаграм нависон агар дояд бошад видео кадар бемакани наврӯз ман онҷа гуфта будам ки агар ки клип набромад каналта мефурӯшум ко ҳамон шӯхӣ ма короче реальный шуд хай аққорат ҳамомад любой чи омад фикр кардам ки ман мондамаш ана бародаро ки пишти нави аққорат карда будем бидонем ки каналаш худаш фурӯш мондагӣ буд сар аққорат кунед ман аққорат сарпарасти барномаҳои мо аввалин ширкати миллии букмекерии формула 55 коэффициентҳои аз ҳама баланд ва маблағбарорӣ аз ҳама осон ссилкаро метавонед аз зери видео дастрас кунед нашод ландмастер акаи наврӯз лен туй дошт тра даъват кардаи буд марда як бори ман тра як бор занг задам барое ки меҳроҷ ман телефон киштагӣ буд меҳроҷ даъватномаҳои нафароеро ки натонист ёфта дар ман дода буд гуфт бурда расон алишерҷон бисёр мехостем туи меҳроҷ дар иштирок кунем не ки фарқҳо рафта будем ҳам число болои кӯҳ як ду рӯз ҳамҷа будем дига чӣ нашид связ набуду ман баъд фуромадам занги хурд омаду смс омад ман мисол барои чӣ гуфтестам ин гапа ман даъватномаро дар ту нарасондам ака шояд мехости туида будан мехостам хай тақдирра ки набуда ҳеҷ ҷои хафагиш нест дуо мекунем ки меҳроҷонам қуллои баланди зиндагида бурасад бой бобо шава раис бобо шава як зани дига бигира будем туи димижда иштирок кунем ҳавасои дилмон бишкана ҳала як историяро дидам дар инстаграм қатии шахер фикрам ки чиз бисёриёро уже ҳайрон кардагай трек қатии шахер и чӣ хешед пеклан астанави чӣ дест чӣ хешед саволам можна маҳкам кунем ози не и савол саволи просмотр дорад и хелаки қатии шахер не тои хуб дорем мо ягон чиа гуфта наметонем и хел гапай барои ҳамин
короче махфӣ мемонад. мумкин шояд барномаи оянда дамо қашахи раҷоя шитаги баъд дили пур ҳамин саволоти да ҷавоб дем. Шед гап нест, неки ман саволи гап по-любому метиён. Як вақт Шон МС раллик ва Шахер бояд баъди баргаштани раллик чӣ проекта мекардан. Ҳама хеле ҳамун чиз тиши нашуд, на Шахер қати раллика, на раллик қати Шона. В общем чӣ хеле дидестем, те қати Шахер рози вақти охир бисёртар да историҳо ки ягонҷо тофтестен. Бигем ҷои Шон МС батали шидаги чӣ хел шидаги як рози? Хай намедонам. Қати Шахер. Мақсад қати Шон ҳамкорӣ нестае, қати бисёртар. Недонед иҷа чӣ гап шид. Мисол вақте ки як кор кардан дар корай, вақте кори дар кория фикр мекунӣ мебирӯй, вақте мебинӣ қувваи хеле намераса, ба як кала дади кала хубай. Мисол ана дал чӣ гап шиду чӣ нашид ҳамаша чӣ хеле гуфтам барномаи дига да бо қашахер мешинем. Мо ягон гурӯҳ кардан нестем, ягон темаи зиёдӣ кардан нестем. Мисол просто як муддат мо ҳамкорӣ мекунем як ҷоя. Як муддат ин ҳам қагаби чӣ дига. Хулосаи гап чизе ки пеш буд гузашт рафт. Чизе пеш буд конечно гузашта, ҳамун чен гузашта буд. Чен ҳаму пас сюжет ҳама ҷо ба ҷо шида буд. Шахер охи аввал нигер набуд охи. Баъдам як бачаи зуай Отношения қати бачаҳои хезе чӣ хеле? қати бачаҳои хезе кадом хезе? Оз кия хезе да? Карлён, Райдер. Ёлам хезеам? Бале, бале. Хай намедонам дига 2020 намад ҷиғел буд 2021 да дига надидем. Ман саволам барои чӣ додам, агар ки отношения безе боша қати ҷои дадем салом алейк кардем чӣ дурӯғ кардем ҳам салом алейк гуспет кардем чӣ гап шид ӯ ҳам чӣ кори сарушмя буд. Ма мисол отношения ма чӣ дурӯғ ягон корда мо айво ягон чиз мисол алоқа намекунем ягон корда ӯ модал связан нестам мисол ина хеле фаҳмо. Агар дӯстӣ қати Шахер бигем самимӣ боша мисол и матал бигем байни шумо нест, душмани душманам дӯсти ман аст, и хеле нест охиан қати Шахер реально вақт нишон метавам ва чиза мо пешакӣ аҳд кардем ки ҳеҷ чини гуфта наметонем дига дар бораи худмон ягон плюсу минуси зиёдӣ гап намезанем. Вақт нишон метавам ора ки мо киему чӣ ниятҳо чӣ мақсадҳо ва чӣ планҳо қатъи ҳамин ҳамкория сар кардему чӣ дӯстие байни мо то чӣ дараҷа дӯстии мо сахт мемонад ишам вақт нишон метавад ва мо дутараф хеле мехоҳем ки абадӣ шавад хеле нигерски нашавад хулоса бра. Ман хит кардам кана рустра саволи ман хали пасттар нашод Шахер роз мерава хатта барои ки еш ми интрига шидес баъди нест шидан те ва яке хат Шахер аҷоя пайдо шидантон. Мисол Шахер пеш санъати биё открита гап занем ғамзадора қабул надошт. Дар трекош ҳам ягон чӣ мегуфт ёки музика карда наметавонад ин сӯса. Мисол айни ҳол қатиш наздикен ягон чӣ мега ёки не нашод стил Шахери чӣ намега Шахери чӣ намега Саведа мета ки ихеку Савет будаги айнак нашод стило чӣ сӯса чӣ надора масла кор надора ки чӣ мехона ки чӣ мехона ки чӣ хеле мехона главне ки як чизе боша ки халқ маъқул кунад мақсад нанга номуши мардаки дам неш назана мисол тарафдори нахел чиза бишуртар. Ман баъзе овозаҳо фаҳмида будам дар ёд боша кай Наврӯз баъди батли 6 ба 1 як миқдор пули бачаҳои хезе бисбиста додагӣ нестӣ. Саволам нафори тава фикрам. Ман як гап фаҳмидагимам хеле ки гӯё Шахер қати нави ки МС маслиҳат кардагаан ам план бачакҳои хезе бисбиста план дукаса тақсим кардагаан гап ҳаққа дора ки агар Шахер маслиҳат ҳам мекард ку ҳамчен хеле и кор ӯ қад то ӯ дараҷаера страшне набуд ки коре ки бачаҳои хезе дар ҳаққи Шахер кардам. Агар пешакӣ ҳам ки Шахер ҳам корро мекардам дар ҳаққи бачаҳошон ҳам хеле крисагӣ мекарда қадиман маслиҳат мекардам страшне набуд и корчен ю коре ки бачаҳои хезе дар ҳаққи Шахер кардам. Барои ҳамин мақсад и коре ки набуд вақте ки мегӯям не ҳам хеле буд даже дар пӯсти мебудам то ӯ дараҷаера ки ӯ кардам кори ҷазир набуд. Дар ҳаққи ҳамин баъзе одамо ҳамаш не ҳамаш бачаҳои хуб дорам боқачон бачаҳо не ки хай манам медони Алишерҷон ман наметавонам гапа қапида. Ман ба ҳамин хотира канал хата открита чахчах кардам барои ки просмотрҳои канал ғалига. Чизе дар дилам дорам медонӣ. Ҳеҷ ка хафа нашав бародаро вақт чизи зура нишон метавам чиза.
фаҳмо сабаб дар чи акай наврӯз ки вақтҳо охир реп хомӯш ай реп хомӯш ай ва реперо фикрам ки ҳамчиз аҳамият додаги акуло акай хапан охирам бузбало хапан барои ки айпа ягон кору бошон айпа ягон ё мушкилишон аз кора ина уҷет бо сар меша охир яъне набудани ти дунё дар ҷунбуҷул шидест уҷе майда бо хак ма намегум набудани ма не набудани ма дам як гала гап чапи ништияк шид даре сиван чанд тахит сар дод даре чанд гапи дига шид набудани ма да чӣ кор кард шон репа сар кард бо набудани ма да чи хайпои зур шид бо мисол ба ма намегум ки бемай хел якҷоягӣ трекои сивана кадомша бисёртар гӯш мекунӣ ман медонам ки гӯш мекунӣ акай наврӯз мекунем чӣ ҷои кадомша қарибамаш охи инам ахирша мумкин гӯш накарда бошем пантера ба чияй қатира айдер хондагиша бояд шалала шалалара нимкола дар студия сӯдка карданда ам хе гӯш карди савдум анаврам мисол чӣ ҷои дурвай вақт нашид гӯш кунам а так дигар трекоша яке чӣ нест мехонум чӣ ҷои дурвай инса карале баша агар ки ҳамчизе ки дар дил медура ура бояд гӯш кунӣ ура бояд бахилӣ накунӣ набояд хитамӯш кунӣ не безебай чӣ зурай клип барон ди акай наврӯз кадомша не охиронша қатъи мубориз усмонов бро не рости гап дина паре динашнавидум ба фикрам ол мебинем ишам хай ман савол доштам нашоди клип найда боши агар савол наметиҳам нашод иқдоми пешниҳодкардагӣ дар акай наврӯз беҳад фикри хуб кардагӣ ана мара мардак бори шабкаи каналот маъқул нашед хатя як сол дастозиш накардема саросима кардем камтарак барои ки шаби баъд чизе сабаб ман бояд хона мерафтам ҳам хешид мисол мегам он хелам бад нест бо аке чӣ гап мешавад худат гап зад хулоса ман мехоҳам ки ҳамура иваз кунам волюмени хишутар кунам иҷоза дошта айхда мекунам чӣ канали ҳаст ҳамаша мекунам чӣ тоҷикистони истиқлолият муборак бори дигар ҳама вақт ба пеш мардуми баҳор ба номуси тоҷик зинда бошен ана нашод проекте ки пеша видео гуфтӣ мавзи видео да палёни намекунам ҳамун чиз 10 рӯзи оянда да мебура ё ки не ман намегум чи 3 рӯз пеш 3 рӯз пас 3 рӯз пас мебура 3-4 рӯз пас максимум фаҳмо ин видеои мо кай мебура пага ин видео дер пага рӯзи якшанбе значит видео мебура рӯзи якшанбе видео бура значит то рӯзи чоршанбера коримо бута рӯзи чоршанбе хаб ё панҷшанбе яке одами ягон гап мешава интизор шавем ҳичи дигар ана бо ушам дар дасти худат охи айхилат вобастагӣ дора шедами ҷошта монтаж мекунем ин парта имша масъала вайда гуфтанем чида ранги пешна бо он коро меша боша ё ки не масъала аки бо гум меша ко ака яке ям моҳ мекоим та ди 3 рӯзе ки ман кору бором сар кардам мардак бори мона неста не маълум давокирам мисол як рӯз 8-9 кор мабуд мекунам ман уже ҳис кардам ҳамин мисол проблемаши зиндагӣ да кору фаъолияти усуда ҳамара тинҷ кардам боисрам мисол меқапам конкрет нама як рӯз дар пай корам шам як 15 кор ма даре буд мекунам давдам мекунӣ вақта хишту тақсим ки ба ҳама чӣ мераса не хишту тақсим наки ядам дам меги воҳ пир шидам ман чӣ кор кардам ҳич нигоҳ мекунӣ паста холӣ гап не зинда боши акай наврӯз ҳазор рамат калон барои даъвата рад накардан фикр мекунам ки мухлисои ҷавусо бо тез фақат пушкаш дард мекунанд айта зинда бош саломат боши ака ягон сухан дошта боши охирда марама сухан ами так тотор барномаҳомон трекомон ҳамаш суханай ҳамаш ҳамун ифодагари нами хирсандиву нами қадшимо рӯбарӯ будан мона мақсад ба дили кишод чӣ проектҳое мекунем чӣ барномаҳое мекунем чӣ трекҳое мекунем первиё чирад мақсади мо болидахотирии шумо мехоҳем барои вақтхушии шумо мисол ҳамин корора кунем аксари вақт баъзе критико чӣ мегӯянд хетерое ки лезин мекунем чӣ қирибат наренда мақсад то свитоёравто ҳамин комментода ҳамин чизора умуман гум кунен ай тоҷикистон не толка видеои ма да ё ки як тайгашда любое чӣ актёра чӣ аҳамият додагӣ вақти охир уже комментариҳо ҳақорат камтар кам шидаста барои халқ
хела ба ақлиш ресид. пеш бениҳоят суханҳои қабеҳ буд. Мисол китобхонӣ талибон да мехонанд зада. хонагиҳо комментариёра. Уже хела кам шуда. Аккурат мужда як он там мебинӣ ки нами маълума ки охир худаш надорад, падар модар худаш надорад, ки мемра падар модар ҳам гапи зиёдӣ мезана. О ки мебинӣ сар вайрон шуд, моментально худаш удалит кардан кор. Хеле шаҳр Я форс мебинӣ, я эронӣ мебинӣ, охир нитои охир он случайно агар як бихона ё ки барои таҳлил просто абудроям я рӯз вақтша сарф кунад, я ҳеҷ чида намедорад. Светош мемра. Зина бо шакар Наврӯз. сарпарасти барномаҳои мо аввалин ширкати миллии букмекерии Формула 55, коэффициентҳои аз ҳама баланд ва маблағбарорӣ аз ҳама осон. Ссилкаро метавонед аз зери видео дастрас кунед.